Ассалому алейкум, бародаро. Мо дар Франсия эмӯзӣ ду ҷамъ шавем, ягон савол боша, ягон гап хабар боша, иха чахчах кунем ку гап занем. Наи бародар қати ҳансив май ҳансив май карочи омадем дар нами як паркинг, якҷоя парка кардем. ман ай тарафи Италия омадум, и бародар ай тарафи Германия омад. ҳаминҷа зангалат кардем, ҳаминҷа эсодем. имрӯз як ош кардем, задем бирондем Франсияда. хай рӯз вихаднояй маҳкаманама ҷойна магазино маҳкама биромадем як прогулка. борона мешид, як биромадем як шаҳрра тамошо мекардем, видео мекардем. ку ҷамъ шавем бачаҳо, ҷамъ шавем, яди гап хабарай ку чахчах кунем, гап занем. Ваалейкум салом, Ибод Давлатов. Я 100 кас ҷамъ шавем, як камтара гап занем дар бораи расход, дар бораи омадан, дар бораи бачаҳое ки ҳар хел корро пурсидастиам, дар ӯ бора камтара гап мезанем. Ваалейкум ассалом, СН ош. Муҳаммадёр Наимов. Ҷамъ хай ку ҷамъ шавем, Муҳаммадёр Наимов. 20 кас дур омадай, ду одам лайк мондай, тамом ку лайк монем, як пам шава видео ку як бироям бачаҳо. ҳамин рӯз вихадноем, ҳамин рӯз як эфир кунем, гуфтем иха гап занем бо ай пага корай. Руминский волк. Ваалейкум салом. Боз ҳамин борада гап мезанем. Ваалейкум салом, Сӯҳроб Миров. Муҳаммадёр Наимов мегӯям бародару наздики экран файрокия чахчах меофтиш. бози гап мезанем, Муҳаммадёр Наимов. о Сӯҳроб Миров, бобоҷонай. Салом алейкум бразон. Ваалейкум салом, Ҳусниддин Шафоатов. Раҳмат соз, раҳмат брат. хоб гап нест. Я 100 кас ҷамъ шавем бародарҷон, 52 кас. яъне 52 кас яктаи лайк монед. ҳаминҷа 100 видео паҳн мешава. бироям бачаҳо. Гага. мо брат шофири тракаем. Тракай мекунем дар Европа. Игорь Владимир. Ваалейкум салом. Дилшод Файзиев.
ва алайкум салом ва раҳматуллоҳ. Ва алайкум салом. абс баъди код 95 очират гирем чанд қадам я ответиш. баъди код 95 шумо ози дар куҷоен? Тоҷикистон даен? код 95 онлайн хондесен? абс куя ответе? айраси рафта мешава. игор Владимир, айрасия омада мешава. барои бачаҳое ки паспорти русӣ доранд, ай ҳама вариантҳои зур, даже ҳам гражданиное ки тоҷикӣ дорен, ай ҳама варианти зур визаи Венгрия мегирем, венжаи Венгрия меян, Шенген, тамоми Европада мегардем. ман худам венгерский дорум, венжа. ана ки сар мекунем бачаҳо, ха кам ҷамъшидагиай будам. дар бураи кор чӣ хелай дар Европа мегӯем ку барои далнабойшикӣ. кор созай. Инаи бародар ози мепурсем кор чӣ хелай? кори ҳам далнабойшикӣ чӣ хелай? Ина хелаш просто гап зан. Чанд қа кор кардеси? 3 сол шуд ҳамин бародар кор кардесай. Ку плюсоша, минусоша ягон чӣ ку гап зан. Аш плюса нисбати Россия, аш плюса дега. Минус нест. бачаҳо нисбати Россия на самом деле ҳамаш плюсай. Ну азури ки дар Россия мекашед. Яйда нимша мекашам, пла кор мекунӣ, бу ҳамчун одами. янги одам қадр мекунанд, мақсад корот қадр дора. дар бураи ойлик пурсидагӣ будем. Ойлик брат аз 1800 евро болоай. 1800 еврош русиқати 180 000 руси мешавад. ин минималияе ки мисол минимум айда мумкин ягон моҳ ҳам хеле ойлик гирӣ. далши 2100 евро болоай. 2100 еврош 210 000 руси мешавад. ҳози курси ҳози рақати. так кор мекардам ман соли 2015 германда ҳозир Россияда кор кардастам, а Европада ойлик болотар мегирам. хай созай гага ам то Россия соз боша созай. хайҷа бачаҳое ки ҳастанд депортатсия шудагианд, Россияда намеёванд кор. ман ҳами худам чанд соло дар Россия будам, кор кардагиам. миллион бор ҳаминҷа созай Россияра. корот қадр дора, худат қадр дорӣ, виходной дорӣ. ина ҳози мо шанбе бозор дам гирифтестем. шанбе бозормона ойликҳомон мегузара. ойликмона метиҳанд. бачаҳо дар бураи омадан роҳи айҳама осонош далнабойшикӣ омадан ай. бо мегум тона ам видеом дафъа монда будам, бо мефаҳмонам. барои далнабойшикӣ омадан чӣ дар кор мешавад? загранпаспорт, права категорияи БЦЕ, несудимост, апостол мекунӣ несудимоста, справка ҷои кор. мақсад ягон логистический компания дар Тоҷикистон ҳаст ку типати дар ҳамҷа кор кардагӣ справка метиҳанд та то шуд 1 сол минимум стаж дорӣ кор кардагӣ. так бо чизай чипкарта мекунен, обязательно чипкарта мекунен. Тоҷикистонда мекунанд чипкарта. мақсад проблема нест, қафо шавид контактора меёвид Қазоқистонда мекунанд. бо чӣ дар кор мешавад? тамом ҳамин ҳуҷҷатҳоро ҷамъ мекунен. ай ҳама роҳи осонош 90% шумо дар виза метиҳанд ҳамин корай. мақсад ҳамин роҳа шумо истифода баренда. шумо ҳамин роҳ қати меен Европа, кадоме ки сварщика, кадоме стройщика ё ки ягон кас ягон ҳунари дига дора, ягон кори дига мехоҳад бикуна, ҳамин роҳ қати меоӣ 5-6 моҳ кор мекунӣ ҳамн фирмае ки омадагӣ. баъд дига куҷое ки маҳқулайта, куҷое ки мефурад переоформит кунӣ, кор кунӣ ягон соҳаи дигада, бе ягон проблема переоформит мекунӣ, кор кардан мегирӣ. просто аки барои чӣ мегӯям ҳамин роҳ қати биёен ки шумо якмуш бе ягон посредник меоен, прямои работодатело қати алоқада мебироен. ҳуҷҷатҳое ки гуфтум ҳамаро ҳамаша пешниҳод мекунен.
ва ё вақте ки мисол праваи шуморо дидам, подтверждени праватона мебинанд ки шумо действительно опыт дорен, кор кардаген ва ё ҳамун ҳуҷҷат қатӣ бовар мекунанд шуморо. загранпаспорт ҳамин ҳуҷҷатое ки гуфтам пешниҳод мекунед мебинанд уже тамом ҳамаро я тафтиш мекунанд, шумо дар приглашени трудовой договорӣ мекунанд. мақсад ҳамун менеҷерое ки ҳастанд русӣ гап мезананд, далши шуморо фаҳмондан мегиранд ки куҷо бирен, чӣ кор кунен, куҷо да биспорен, далши процесси кори шуморо ҳамо дидан мегиранд. прямой работодателанд, ягон посредник нестанд, ягон мошенник нестанд. ман видеои пештаранда монда будам, 5 та фирмаро номрои отделкадроша монда будам. шумо метавонед ҳамода муроҷиат кунед. кадоме ки ҳозир надора права, ҳамин ҳуҷҷатҳоро надора, бародаро ҳаракат кунен, ҳамин ҳуҷҷатҳоро ҷамъ кунен, бигирен, ҳамин роҳ қати биен, ҳамин қад совет метавонад. чӣ мегӣ бобо? на самом деле ҳамин чӣ мегӣ ҳамин гапда? дигар роҳ қати бисёри бачаҳо мақсад мошеннико да ғалати дестиянд. 1000 евро, 500 евро, 800 евро, 400 евро ҳам хеле одамое ки ман реална қатим гап задам, кидат хӯрдан охе, фреб хӯрдан. мегаанд шуна ки на кор ҳаста германияда, оиликаш 5000, 6000, 4500 евро. приглашени просто ина мешина компютерда печат мекуна, айном ягон фирма, любой хе печата мезана, PDF мекуна, роӣ мекуна, мега ина приглашени ту тайёр шид, 400 евро, 500 евро бигзарон, визада меспорӣ, ҳамин хе фреб мекуна шуна. меспоранд, фреб да меғалтанд. барои ҳаваи якмуш бовар накунед хеле оилик ки хеле кор нестай. мисол 4-5 евро. хеле кор боша, оз мо коромоно мепартоем мерем онҷа 4-5 евро гада кор да. Оиликои ҳам хеле да. хеле кор нестай, бовар накунед. баъд чиз дига мегум туна бародаро, вақте ки шумо Германия, Италия, Франсия омаданӣ кор карданед, якум очират бояд ки шумо забони ҳамёро бидонед. франсия омаданӣ кор карданӣ, бояд ки ту франсузиро бидонӣ. германия кор карданӣ омаданӣ, ту бояд немисиро бидонӣ. хотя бы ҳами разговорни камтар бифаҳмӣ, камтар битонӣ гап зада, ягон чӣ фаҳмонда битонӣ. намегиранд безабон 99% корда намегира. ягон фирмаи немецки, ягон фирмаи италиянски ёки франсузки намегира корда. чихе коросо зиндагӣ чихе вака ай дар бораи фермаи говам дин ҳамин бародар хати чақчақ карем, мегем чӣ ба ҳамин мардуми хидмон фақат кори паст мекова, фақат ферма ёки ягон ҷо руфтан ёки ягон грузчик ёки ягон склад, барои чӣ шумо ҳам хали корҳои паст мекунед? шумо ягон корҳои камтар баландтар, ӯ корҳое ки шумо мегем бародаро оилик надоран охе, максимум 1500 евро ҳастай нестай, ӯ корҳо ҳам хеле оилик доран. мо чандтора пирсидем, чанд ҷоҳора пирсидем. шумо корҳои камтар баландтар да. барои як чиз дига, кадом бародарое ки хондагианд, камтар компютера мефаҳманд, камтарак англисишон созай, русишон созай. англисишонам соз набоша, 6 моҳ бихонен, хитонда влажит кунен, англиситона соз кунен. ҳамин фирмои логистикӣ ҳозир тоҷикора, қирғизора, қазоқора менеҷер гирифтестай. мақсад менеҷери мо да, ина мо далнабои шикем, мо рейс мебироем, чтобы мо қати кор карда битона, заказа бигира, заказа мо да битя. офис да шитагиай, киртай сафед пӯшидагӣ, кондиционер кор кардесай, фақат корш ин ҳамин меояд саҳар, заказ мегира, заказ метия, далнабои шико қати фақат кор мекуна. камтарак просто хитонда як влажит кунен, камтарак забона бихонен, англисира, руситона соз кунен. корҳои ферма, корҳои инаи склад, ягон корҳои чизо, и корҳо бародаро максимум оиликош 1500 еврой. полшада ҳастай ҳамхали корҳо 800, 900, 1000, 1200 еврой. оилики паст доранд. шумо лучше ёд бигирен, ҳами шофириро ёд бигирен, биёен шофирӣ кор кунен. 2000 евро зиёд оилик дорен, выходной дорен. так бо чӣ буд? дар чӣ бора гуфтем гап мезанем? дар бораи расходо. боз би аввал саволоро я бихонем. так
шухтон забона медонен чӣ хебо мегӯянд 99% бояд бидонем. Бародар, ман алҳамдулилло забони англисӣ созай англисиро медонам. иҷа ман як фирмаи литовский да кор фирмаи венгерский да кор мекунам. менеҷерҳо ҳамааш русан, мисол қазоқан, қирғизан. ба фикрам як тоҷикам ҳастай менеҷер. барои авай гуфтесам биёин менеҷерӣ меша ки кор кунем. Ман англисиро медонам. Ман 99% мегӯям ки фирмое ки итальянский, французский, немецкий ани фирморо мегӯям тона. А фирмои литовский, фирмои полский, венгерский ан тарафҳои Прибалтика забони русиро бидонӣ метавонӣ далнабоишкӣ кор кунӣ. Ман дар бораи корои складу дига коро гуфтам ки корда мегиранд тона ё намегиранд тона. Так, салом алейкум шохтон чӣ кора мекунед? Ака мо худмон шофирӣ фураем. Ака ма гап зада метавонам англисиро. Бидони англисиро зур. Видеои пештарама тамошо ки бародарҷон фаҳмондагиам, номрои амо аделкадрора мондагиам. Ака номротона гап занен. Ҳастай тори шофёрианси. Яван Сити ҳастай. Ҳастай бародар, намедонам. Намедонам ки. Так, да чӣ кор равем, брат? Мо мери ягон корхона даговор кунем мешава. Бародар, ина Ҳусниддин Шафоатов. ҳуҷҷат дорӣ? Мақсад права категория Е дорӣ? Самый главный ҳамун чизай, загранпаспорт. Видеои пештарам ҳамин YouTube канали ма дроен, видеои пештарамда фаҳмондагиам. Чӣ ҳуҷҷат шумо бояд ҷамъ кунем барои алоқада биромадан аделкадроқатӣ? баъди ҳуҷҷатотона ҷамъ кардан, ки да алоқада бироен, даже номрои 5 та фирмара номрои телефоношона мондагиам. WhatsApp, Viber дора. Кадомеш WhatsApp надора, Viber обязательно дорам. Ака чӣ хеле бародарҷон, англисиро бидонӣ, компютера камтарак бифаҳмӣ. Агар бихоҳӣ ки биёӣ ҳамин фирмои логистикӣ да менеҷер кор кунӣ, русирам бояд ки бидонӣ камтар. аввал ту далнабоишкӣ меоӣ, ҳамин роҳи шофирӣ қатӣ меоӣ, кор мекунӣ ягон 3-4-5 моҳ. баъде ки хитая камтар нишон метӣ, мегӣ ки ман медонам забона мехоҳам дар фирматон менеҷер кор кунам. тура бовар ки мехаранд, мегиранд. беҳрӯз айко, беҳрӯз бачи аки Маҳмадкарим. беҳрӯз хай занг бизан ку. номро дастай ба занг бизанем ти иншоалло. машиникои Англияра бародар намедонам. Масъалаи Англия аграрич. Масъалаи салом алейкум. Масъалаи Англия ами любой дар интернет дорен аграрич. Дар интернет Google Яндекс фарқ надора любой ҷоя. Бизани ҳам чиз беплай. Бе ягон ки посредник беплай ҳам чиз 12 та пункт дора анкеташ. Главный офисшон дар Россия Екатеринбург дар. Авая пуркинен 11 ё 10 пунктиш номрои телефонтона ва менависе собеседование мегзарӣ. Бепул 10,000, 20,000 то 30,000 додагани то рафтагӣ нестанд. Аммо силкаи аграрича таям видео мемонем ҳаваи катедрое официальни хидшуна. Хеле ки гапуда бовар накунед 5,000 тума визитра мегирам, 10,000 ту визит. Хеле гап хабар нест. Визара аммо ҳакумат фарқ надорад. Англия, Литва, Прибалтика ва ҷое ки набоша, ҳакуматш метиҳад. На директори корхонаи фирмаи мо метиҳад, на ҳамун посредник метиҳад, ягон каси дигар. То $3,000 метиҳад, виза гирифтан наметавонад. Вай гап дар пул нест, гап дар адабият кардани шумо, гап дар ҳамун характеристикае ки ҳамун ҷаҳатое ки шумо пешниҳод мекунед. Чӣ асос дорад, чӣ ҳунар доред шумо ҷамъи? Ҷа просто мигрант омадан намеша ки омадем и кор нашава, кори дигар мекунем, нелегал меша ки биромадӣ навсегда мебурояи Европа. Баъд тоқат кардан дар кор. Мисол якум поколение ки омадан ҷа бачаҳо якум фура, то 1 сол аждат кардан. Мисол ҳуҷҷат кардан мешуш, то 1 сол аждат кардан.
мардуми худ мутоқат надорад минус калом мунам Россия мухтаҷ дагем билета бигирем бирем пагаш да кор да бугӯем не ҳуҷҷату накунед пока шанс ҳаст пага қабул кардеста наози Литва уже проблема кардеста надудеста учра Венгрияш ҳаст Словакияш ҳаст Чехияш ҳаст Эстонияш ҳаст дигар ҷойш ҳаст главне ки омаде кора камта вазбинӣ дорад кора ки айхид карде пулша мешавад ҳамаш мешавад фақат тухат кана накунед то 4 моҳа вақте документ подават мекунед то 4 моҳ одобрение мебирояд любой касе ки дар Россия кор мекунад бугӯш 4 моҳ ждат мекунед ман дар кор нест мегаи кор бо мераам Россияда кор ҳамамон дега Россия разофа айҷа акид именно шахс 12 сол дар Россия кор карда ҳама сфераш да ай стройка вулканизация бозор да шофир газел такси чи сферае ки кор кардаги нега ҳозираза ҷои худмо дар инҷа ёфтем кор кардистем ҳар кас да ҳар хела пули ҳамун Россияра немешавам ки кор кунӣ дар инҷа ҳамчу одам мишка коса нигоҳ намекунад тарафа ку баъзе лексиконора гап мезанем медонем ки чӣ мегӯянд чӣ хели тем более ҳамеша рӯз вақт ҳаст ина бародар вариантҳои бепулша пешниҳод кардистанд кадоме ки мегӯяд сумтема визаитра мегирам рушасиё мекунад нест хели гапхава нест ҳамун одамое ки пул мегиранд чӣ кор мекунанд ҳичи байни ҳамун работодателя байни ҳамин просто места тихта метуни ки гап авай кора кунӣ ягон ҷои қиниш нестай видеош дастай то ҳамаи нюансош ҳастай чӣ ҳуҷҷат дар кора ҷамъ кардан чӣ кор кардан дар кора куҷо муроҷиат кардан дар кора бепул як соат вақта сарф мекунӣ дар як рӯз пристав 500 ё 1000 доллартай тамом мекунӣ барои зиндаги барои ман гап хабара бовар накунӣ якум ҳуҷҷатуту накунӣ любой tashinос дорем тоҷикистони Россияам кам бишине интернета чем ҳар чизои бемаънӣ тамошо кардан информатсияи грузовой техникара бигирӣ 1000 бор хубай любой кори Россия графики кори дорӣ 9 саат вождение дорӣ трашка маҷбур намекунад таода зиёд кор кард барои ипла дар Россия кор кардан 17-18 соат бояд пахат кунӣ реальни пахат мекунӣ ки 150-200 ҳазор пул кор мекунӣ бачаҳо ҳастанд бизнес доранд дигар гап хабар ошон шавад ки барои ки ҳамун одамоеда ки вазбина стройкаву мисодворники ёки дигаву техникара тасаввурот доранд метавонанд корбор кардан мешавад масъалаи грузчик мисол мепурсанд масъалаи мисол стройка мепурсанд не дар ҷамъ мигрантҳои худшони хеле разнорабочий дар хватаи гуфтем ки русо ҳамин ки мигранте медроям тарафаи давлатҳои араб Африка ана ёда кадр дар кор водитель на раздестаашон ӯзледа водитель қабул кардистанд о кор қинӣ дорад не қинира мардуми тоҷика пай сар мекунад проблема нестанд любой кор қинӣ дорад ва я мегзарем тамом ҷои кортон тайёр 6 моҳ кор кардӣ нормали пул каси рафти хона 2 моҳдан гирифтӣ бо медонӣ ҷои кору тайёрай пулуш муайянай меи бо даши кор мекунӣ ҳамин як савол фақат метиҳанда мегӯянд чӣ хел кунем куҷо муроҷиат кунем чӣ кор кунем ай чӣ сар кунем якум сар кардантон айхитон сар кунем якум бачое ки дар Россия категория надорем бце се обязательно бева ҳичи даш гап намезанад якум категория мекунем якум очира ҳуҷҷата бо чи айдаиҷа несудимис апостол хаё срок катия якум очира нами категорияра мегире ки ҳаваш стаж гирифтан гира о бисёр фирма ҳастае ки 6 моҳ кам бошад стаж ёки 1 сол стаж кам бошад ёки эс ҳуҷҷат намекунанд приглашение намекунанд ёки приглашение кида кардан ӯ маънои ора дорад ту же виза мегирӣ бо гуфтесам ки визара ҳакумати ҳамун давлат муайян мекунад директори компания не менеҷери ту не ёки посредники ту не ҳакумати ту мисол процедура вақт мерад ждат кардан дар кор ҳуҷҷатай кардӣ видеода ҳастай бо бо ҳаракат кардестем ки ягон фирмаи дигар биёвед асос худмонда беэкзамен бошад мегӯям бачаҳо фирмое бошад ки беэкзамен кор да қабул кунам ман сраза кор кунам бо беэкзамен бошад не ки дарчи кор кардан ту бояд битонӣ ту бояд тасаввурот дошта бошӣ техникара бояд фаҳмӣ видеода ҳаста прямой контакта прямой работа русира 90% медонед менеҷерҳо ҳамаш рӯзабонанд барое ки мардуми средняя азия худоро шукр омадестаи мо ҳамаш биё
ҳамада мераса ҷои кор. Узбек, тоҷик, қирғиз, қазоқ фарқ надорад. Любой кас даст, главни желани кор кардан бошад. Ами Средняя Азия ай ҳама кам тоҷикам. Ҳама кам тоҷик айдан. На самом деле узбеку ҳама хе бисёран кан шумо бизанам. Ко дастгирӣ кардес яъне якдигар ҷо омадест. Ами бародар ами дастгирӣ кардан мешавад ки ами прямои контактора партофтестай. ҳуҷҷатон ки боша гап мезанед. Ки ман ами хел ами дар реклама дидам, ай интернет ёфтам ман даниёи шуморо. Ман ба территорияи Тоҷикистон ё Россия кор кардагиам. Барои чӣ мегӯм маълумот дошта бошед. Мумкин агон чи пурса шуморо. 3 оз чиай, 4 оз чиай, масалан 2 оз чиай, перегруз чиай, передний оз да груб перевес чиай, Тахометр, тахограф чиай. Мисол тахограф ё хачо нужно медонам ки Тоҷикистон вообще истифода намебаранд ин чиза. Неки дариҷа ҷой дар ҷои гаит тахографа. Режим труда ёдох. Кори тира, отдихи тира, ҳамаи чии тира, ҳаваи чиз муайян мекунад. Камтар уровни синфи 11 да маълумот дошта бошӣ чизае хид мекунем. Ягон қинӣ надорад. Ҳамин ҳуҷҷат ҳамин прават ки боша, ҳамин алоқа да мебурои кати любойш, мегӯи ман хе шафёр, ҳуҷҷат ки пурсид ҳо правам аст, категория маст, срокш аст. Тамом дастши ӯ худаш роҳбаладӣ мекунад. Агар ки ягон чиз нофаҳмон боша, дар ҳамин видео ҳастай, гуфтесам ки то тамоми нюансош ҳастай. Короче, вақте ки ҳам прават боша роӣ мекунӣ, уже вай менеҷер да роӣ мекунӣ правата, вай менеҷер спискаи документора худаш роӣ мекунад. Списка документ роӣ мекунад. Ҳамаи ҳам спискае ки вай роӣ мекунад, уже ҳамаш ҳамун яснай чи ай. Уже ҳамун ҳуҷҷатора ту ҷамъ кардан мегирӣ. Ягон қиниш нест. Яким этап ки ҷамъ карди, дар инҷа трудовой договор мекунад. Бинҷа да меспори дуо кардан мешини ки одобрит кунад. Одобрит кардан тамом миёи истиш ба хайр мешавад иншаллоҳ. На ки 90% ҳамин мардума ҳамин тарафи Прибалтика адобрит кардестай. Пока шансай. Ина мардуми ҳиндура бисёр гирифтестай. Пеш ҳамон мардуми Беларусу Украин буд, эҳтиёҷ надоштанд. Барои чӣ тоҷикоро сар кардан гирифтананд? Барои ҷанг, барои кадр наразидесташонанд. Барои санксия да ғалати деста Беларусия, Россия, Украин наразидеста, коргар наразидесташонанд. Ози мардуми ҳиндура, Бангладеша, Малайзияра бисёр қабул кардестанд. Миёян кор мекунанд. Ӯ коргаре ки мардуми Средняя Азия несту кали коргар. Таха набошад 24 соат ҳай мекунанд баъзеш. Так что ин ҳамин хибар дорад. Шансай биёи кор кунӣ. Дар бораи ферма ин чизо чӣ? Дар бораи ферма, стройка, корое ки ниши класса мекунад, амира ҳаракат кунӣ ки ҳаётон бубуроред. Дворники, ягон исусот мепурсанда. Мо ҳамин кори осона мекунем. Кори осоне ки пул бошад. Не якамта ҳаракат кардан кора. Ҳозир ҳамин айни ҳол ҳамин любой коре ки дар ҳамин Европа пешниҳод мекунам, ҳамон аграричи Англиям далнабӯшикӣ баланд местад. Якумш пулуш нағзай, дуюмш коруш нағзай, сеюмш уважительный профессия. Профессия ки ҳурмат эҳтиром дорад. Ҳамин именно дар Европа профессия ки ҳурмат эҳтиром дорад. баъзе муносибатҳои коргарои мақомотша мебинӣ дар ягон раҳое ки рӯст мекунӣ, дар ҳамун ватани худуд ҳамсоя дар ҳамон хизматат намекунанд. Мебинанд ки безвыходни положение мигалка гиром мекунанд, тара раҳ мебуроранд, корта буд мекунанд. Барое ки акморан просто так не барои тоҷик будан не ки гуфти ӯ барои за красивый глаза не. Барое ки мо экономикаеро кардагӣ. Вовремя ки набарем, вовремя ӯ завод маҳсулоти худша фурӯш дар намебурорад. Даже ҳам як хелаш мега ку мега ки шумо корои вазбин мекунед. Мо да мақсад боре ки мебари ай Италия, Франсия медикамента, ягон либосия, ягон хӯрокай, мега шумо мо да хизмат кардесем, кор кардесем. Ҳурмат мекунанд. Дар ҳамаи ҷо ҳамин хеле услугата дида мисол тира қадр мекунанд. Масъалаи фермау масъалаи чӣ нест. Барои бачаҳои ёш агар боша ана ягон кас дударош ҳастанд, ҷанош ҳастанд, мисол хитон шароитон соза дастгирӣ кунед бачаҳои ёша. Асосан синфҳои 9, 10, 11 дар назар доред. ё ки бачаҳои студент забони немисиро бихонед, англисиро, англисӣ мақсад чӣ немисиро нағз бихонед. Полно фирма
бисёри фирма ҳастанд забона бидони программаи аузбилум мумкин бисёриҳо бидонанд дар ҳамиҷа забона медони миёй барои чӣ барои бачаҳои гуфтестам як книжка мисол саршон сабуктара кай метавонам ҳаракат карда дуюм синни солро ролиград мекунад дар инҷа 3 сол курс мехонанд дар коша бо видео пурам мекунад дар ин бора мефаҳмонад додаро тона ёки хитона ози гуфтестам насаб лажид кине бихонанд немисира бихонам немисира хид мекунад меяд 3 сол чӣ кор мекунад ӯ ҷои хобиш метаҳанд хурданашам метаҳанд коллеҷда дохилиш мекунанд ана ҷои кориш метаҳанд ҳам кор мекунад ҳам мехонад баъди 3 сол сертификатша ки гирифт автоматик 100% ойликаш баланд мешавад 100% баланд мешавад ҳам уже хонд ҳам забона уже европейский сертификат гирифт одам уже кадри европа шид уже европейский сертификат гирифт фақат ҳамун 3 сол тоқат карданаш дар кор додар ҷамъ ҳамсоям бачаҳои талқои бисёр дорем озиам мактаба тамом накарда россия мерам россия мерем чӣ кор мекунем ҳамаон дидем мазуа ай синфи ниҳми то ҳами 11 агар бихонанд уже 11 тамом мекунанд ҳами 6 моҳ бихонӣ фикр мекунӣ ки ёд мегирӣ 6 моҳ мехонем мен аузбилинг ҳами программаи дар душанбе ҳаста аузбилум программа ҳаста любой сферада кай ту онлайни экзамен мегиранд ту чӣ сферада чӣ дорӣ завқ дорӣ асоси на бисёри бачаҳо хоҷагида меянд духтури ҳайвон меянд ёки аспарварӣ ё мирғпарварӣ ё чӣ далши ҳамун чиза 10 сол ки дар ҳамҷа кор кунӣ 10 сол вуҷудш кор накоки далши инкишоф биё ҳамун сфера райхит кор ёд бигир масъалаи фирмаву ишуш масъалаи сохтмон қариб ки намешава гирифта қариб ки намешава ҳамун 100% мумкин 1-2% боша имконияту ҳисоб аз бина барое ки талабот нест талабот ҳастаашона у мардуми хидмонда бигем эҳтиёҷ надорам нелегали хидчон бисёрае нами разнорабочи капарлама бисёрае аёда кадр дар кора специалист дар кора ёда ин чизора ба назар бигире ҳаракат кине кадоме ки синни сол уже рафтагия 25-30 ёки зану дудак дора уже имконияти хондан надора чӣ надора ин ҳами масъалаи пура 24 саат дар хафои намеша ҳами ҳуҷҷата мекунӣ мепарти ҳоҷа корота дидан бо параллелна дидан мегирад аз кору бо рихта зиндагита барои ҳамун камта сабр кардан дар кор кадоме ки мегӯяд пула бите як моҳ дама визаи пура мекунам ӯам уша сиём мекунам ай 4 моҳ боло расчётуна мегиред телефон ягон жудамоне ин ҳами хе бачаҳо бисёри бад галзна дастиам даркард ва саволотшон биход чӣ мегӯяд саволотоне я бихонем ку так ози бе сварщик ана и бародаре ки сварщикӣ ман сварщиком сварщики хубам диплом документ дорум короче ани бародар короче кадоме действительно сварщикай профессионалай действительно сварщикай инстаграми мара медонен ози ма тай ами видеода ами видеора сохранид мекунам тай ами видеода инстаграма мемонам инстаграми мада бинависа кадоме сварщикай сварщикода ҳастай вакансия сварщики хуб боша номрои работодателша гирифтагии мозима ами рӯз гирифтам як бародар кор мекунад сварщик тоҷикай ва бачаҳое ки ами европа дар ин тамошо мекунад ин видеора кадоме сторикада кор мекунад сварщикай ёки ягон чия илтимос пешниҳод кунен мада пешниҳод кунен инстаграми мада нависен номрои ҳамун работодателтуна битен ёрдам кунем бачаҳода биён охи ман посредник нестам ман ягонта пул намегирам мақсад дастгирӣ кунем бародарода биён ҳар як кадоме ки мо дар ҳамиҷаем агар як одамиро агар биёрем тоҷикора бача ҳама тоҷико меянд ози просто вазъияти ҳами россия безеба бародаро дастгирӣ кардан дар курай бахилира яъни ман мондан дар курай ман бахило аки ҷои гап омад мегӯм бачаҳора бисёрша мепурсим мегӯм номрои работодателтуна бите венгрияда тоҷикои хидмона
ами Венгрияда яды складо буд, яды ҷо буд, наметиян, меган кор да намегиран ҷои мода, и хела у хела. Мела мегуфт и одам бра агар кор кна, вай райкур ё ки амрӯз камура мегира мехра. Ганда гизава мешамда ами коруда. Барои аввал бачҳое ки дар Европаем, ягон стройкада, ягон склада, ягон ҷода кор мекунем, номрои рабадада телефона, ман инстаграмемон бинависем битиен, ман инҷа буд видео мекунем, мемонем, иншаалло специалистора туғрӣ мекунем корошона биёянд. Мо туғрӣ намекунем, мо ҳамин роҳҳоша ҳамаша мефаҳмонем, худаш ҳаракат мекунад, мехеза меояд, прямои гап мезана меояд. Ози любойта ами посредника, бугӯ ки ман ҳамҷа кор да мерам, айтани ту вай гап мезана, рабатада телхати, ту ҳам ҳамун кора карда метунӣ. Не ки вай айтани ту гап мезана, $800,000 мегира, $800, $1000, $600 мегира, минимум $600 мегира. Ҳамун гапа хитам гап зада метунӣ, ҳамун рабатада телхати русира медона. Гап мезанӣ, меги ман сварш кун. Дипломта сурат мегирӣ, роӣ мекуниша, корта як видео мекунӣ, мепартоӣ, меги ман нахи профессионали сварш кун. Ҳамон қатид собеседование мегузарона, видеозвонок мекуна, гап мезана қатид, мебина ки русит созай, қадду қоматат созай, бачаи мақсад беақл нести, ҳама 100%. Ҳамон приглашение роӣ мекуната, ҳуҷҷатота мега ҷамъ ку, ҷамъ мекунӣ, мегата куҷода биспор, мебарӣ, меспори ҳуҷҷатота, ждат мекунӣ венжаи 2 сола литовский, ё ки Венгрия, ё ки Чехия, ё ки Словакия мақсад мегирӣ меоӣ, бе ягон проблема. Барои аввал бародаро ҳаракат кунем, бе ягон посредник, прямои хитон рабатада телохати кор кунем. Стажи кори ду сваршики диплом хати. Инаи Расулов М барои сваршики нависти ку. Ман инстаграм мемонам, бародарҷон инстаграми ма да навис. Дар бораи духтаро боз ягон кор маълумот надорем. Медонам ки як посредник ҳастай, ҳамун духтарора туғрӣ кардагиай, яду духтарои тоҷика овардагиай. Пиццария, помощник повар, мисол гостиницаҳо дар ресепшн ҳам хеле коро овардагиай, $800 барои посредникиш гирифтагиай, ойлики ҳамун духтаро 800, 1000, 1200 евро ойлик. Ин ҳам маълумот дорум. барои медработникҳо бачаҳо немисира бихоне, ҳозир нами 17 сентябр Шольц канцлери Германия дар Казахстон кати средняда бо конференсия кардан 2000 ё 4000 медработника шаҳрнома кард ӯзбекҳо кати. Тоҷикистон надора ҳозир шаҳрнома мутаассифона. Не ки ҳами шумо забоншона ки бидоне уровни B1 ақаллан бидоне забон немисира, именно барои медицински сфера кор гарани бисёрай, пули нағзай, кор бисёрай. Не ки забон донистан дар кор. Основной кор сиделка мегиранд, детский садикда мегиранд, то вобаста профессия хитон. Барои забон донистан дар кор. Барои Германия кадоми кор ваъда мекунад, 90-95% дурӯғай, аферай, просто сум пула мегиранд, ягон кортна бидун мекунанд. Ягон провериш, ягон информатсия, ягон шиносои хитон бошад, мумкин хай кортна бикунанд. А так қина Германия просто так ман безабон. Забон бидони ами инстаграм мебурояд ку мақсад кор дар Норвегия, кор дар Швейтсария, ойлик 4500 евро, 5000 евро, 6000 евро. Ами коро дар чӣ мегӣ? Хеле гапо неста, хеле ойликҳо аму специалистое ки уже вишиян миллати худшон мумкин бигиранд. А барое ки пешниҳод мекунад, хеле гап тавар медисон мебинам. Дар Норвегия муҳита, дар Швеция палон, дар Скандинавия палон. Хеле гапо дурӯғай накунем, бо накунем, гуфтагиай накунем. Аму кадоме ки пешниҳод мекунад, 1000 ё ки 1500 агар бидақа кунад, дига ман бирам корда письменный подтвердить мекунам, 2000 рӯз мекунам. Неки шумо ҳол корда бар. Намекунам. Сатин ман хеле пул там мегирад мешавад. Хеле гап кори ҳозир реальни, ҳамин давнабошикия, реальни коре ки мешавад. То чанд солара мегиранд корда? Давто 52. То 52 сола. Ай 21 то 52 тахаднои возрастай барои давнабошикӣ
و برای بچه‌ای که دیگه سفیردن سوارچیکو مقصد یک فکری خونه نکنی سوارچی دیپلم و حجت کردن قریب که پرابلم نیست چی در روسیه چی در پزشکستان نه که وقتی اومده کار شما را میبینن که کار نمیتونن دیگه نمیتونن دیگه بچه‌ای که ریال اسپسیالیستن برای همون کدوم سفیره که گپ زدیم که خفا شدیم همون چیزا معلومات بگیریم کارا یاد بگیریم معلومات بگیریم یا روز دو روز یا هفته دو روز خونه صرف کنیم همون کار داره همون کارا یاد بگیرم چیزا این برای که اومدی در اینجا دیگه لازم نیست که پادوادی نشی کار کنی короче нигоҳ куда мисол бачаҳо навистесиянд ки сантехникӣ сварщикӣ стройка электрик мисол нигоҳ ку ин ҳамихе як совет метавонам кунам бародаро шумо роҳи далнабоишикӣ қатӣ виза бигирен биёен кор кунен ягон 5-6 моҳ дар ҳамун фирмаи далнабоишикӣ сразу грехта дига ҷо кор наранда кор кунен ҳамунҷа барои чӣ ки вай фирма тура виза кардай приглашение кардай ту омадӣ ҳуҷҷат кардай ту омадӣ мақсад обрӯи ҳамин тоҷика уже ту миёи фирма мегирӣ сразу дига ҷо мери уже рейтинг мо паст шидан мегира обрӯи мо паст шидан мегира дальнейши ози ма история нахоҳ метунам вақте ки шумо омаден ҳамин визатона гирифтен ҳеҷ гап надора як 5-6 моҳ кор кунен баъде ки шумо ҳамин европа даен уже интерес кунен корои сварщикӣ корои электрикӣ корои сантехникӣ уже осон мешавонад уже метонен ки спокойно шумо работодателтона алиш кунен шумо метонен переоформит кунен ҳамун сантехникитон дай сварщикия ё ки ягон кори дигае чӣ хеле ки маҳфулайтона кор бисёр аиҷа просто приглашение наметиҳанд дига коро яхе корое ҳастай так баъд ин ҳамин фирмае ки ҳози ма кор мекунам ҳамин фирмада фирмаи майдаи квота додан ҳамун фирмада барои тоҷико барои қирғизо узбеко ҳамин мардум средни азияда квота додан мардуми қирғиз омад қазоқ омад узбек омад ҳама омад ҳаминҷа кор кардесай тоҷик омад як партия меояд 5-та 6-та тоҷик мегрезад дуюм партия ҳамин сеюм партия 17-та тоҷик мегрезад меоянд кор намекунанд меоянд кор полни гирифтан тоҷикода запрет монданд дига занг мезанам ман ади бародарора бесум бе ягон чи корошона хая дидем омадан алҳамдулилла омадагиан ози хондесиян кор кардесиян яхелаш дига занг мезанам мегӯм ки мақсад ман ҳамин одаморо овардам кор кардесиян нагрехтиян одамои ман меган не тоҷика дига намегирем ина мақсад як фикри хутона накунем миёен мегрезен дигарора кор дана мегиранд барои аввай бародаро омади маъқул нашидесай та далнабоишики интернет ҳамаи бало интернетда миёи фирмата стройкаи фарқ надорад чӣ коре ки бошад кори маъқулиста фирмата миёи гарданонта мекунӣ официальни фирмае ки кор кардеси шафёрӣ ҳавайда пешниҳод мекунӣ мада оили ки ту маъқул нест мада кори ту маъқул нест мада условияи ту маъқул нест ман фирма ёфтагиам ман мебурам утра маҳлат метиҳам утра просто так сыр кардан наметона як рӯза мегири официальни переоформи мекунӣ на худут мисол бигем номардӣ ихта нишон метиҳӣ на дига бародарро падудар мемонӣ ту да туғри намегира бо туҷико ҳастай ки о да туғри мегира пускай о биан кор кунад ҳам як фикри хутона накуне камта босабр боше худоро шукр бачаҳои тоҷик бисёр ҷидагия вақте омаде дар ҳамин паркинг камаш дар 10 тоҷика дар ин паркинги ина як кас наистай нигоҳ кун расулов н акама 6 сол шид литва да кор кардес паспорт гирифтум кӯдакош қатӣ шкале акама 6 сол шид литва да кор кардесам паспорт гирифт кӯдакош қатӣ значит паспорт акаш кор кардеста ҳамон бародаро хта дастгирӣ кунад ҷанта дастгирӣ кунад нигоҳ куненда вақте ки шумо миёен ҳаминҷа кор мекунен официально ягон нарушение намекунен внж метиҳантона кор кардести налогша додести оста оста шумо метонед ки занотона фарзандотона биёрен дар асоси внжи худут дар асоси внжи худут мақсад юрист мегирӣ ҳамин ҳуҷҷатота ҳамаша пешниҳод мекунӣ метавонӣ зану фарзандота биёрӣ
ягон фирмаи дар наводчикӣ нағз савед нағз ҳози фирмои дар наводчикӣ нағз кадомае фирмаи фирмо ҳози мақсад ҳар як фирма гуфти ҳами бародар ки плюсҳои минусҳои худша дора як фирма гирифту ҳами як ном гирифту номшаи 85-90 метр Алло. бачаҳое ки дар ҳами ҷаи нози ҳами литва даем литовски венже дорем инстаграми ма да нависен ози як фирма бромадагиай 85-90 евро ойлик метия рӯзаш короче бояд опыт дошта боши европада 10 одам дар кор буд ӯ рӯз ҳами юристи ҳамон фирма ма да навист гуфт 10 кас дар корай 5та ёфтем 5таи дига дар корай ӯзи так бародар ман 2 сол мешавад дар англия кор мекунам машалла кор мекунӣ хуш ба ҳолот бародарҷон баъда илтимос номерои ватсапа пардо бародара як номери ватсап доштум испанский там телефоном қати гум кардам шараф таму номеро мондагия ози ҳамун номероро ҳамун балитум ки бисёри бародарам навистестиян кор накардестай номером мансур сафаров рости гап намедонам тента ё ф ман номерои ҳами юриста метунта қатиш гап мезанем инстаграми ма ози ман тай ҳамида мемонам силкаша хай бародарҷоно апо хоҳаро алло ҳамата нигаҳбон шава видео дар рӯзи баъд шид ин видеора сахранид мекунам ҳами ютубда о иншаалло ягон саволо шид ман комментариҳои ҳамата мехонам мо ҳамин рӯз хостем ки як бигардем ҳами франсияда шаҳри лион даем як видео кунем як шаҳрра тамошо кунем шумо дам видео кунем партоем ягон чи гап занем нашид борон дига нашид рафта гуфтем хай як прямо эфир мекунем як кам тарак маълумот метем хай чӣ гуфтани ҳаракат кунед биёем бо сабр бошад бо дигар дар лаушка ҳарки машини ку нағалти кард хоб алло ҳамата нигаҳбон шава бародаро